оғози як суби дигарро бароятон шодбош мегӯям ва аз дафтари марказии радиои озоди ба якояки шумо дуруд мефиристам чун ҳамеша дар соати расо7аф ба вақти прага ман шаҳлои гулхоҷа хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро дар навиди бомдодӣ тақдиматон мекунам мутмаинам ки чанд дақиқаи худро ҳатман ба мо мебахшед ва қабл аз гуфтани хабарҳо ба вази бодуҳаво назар меандозем дар прага имрӯз ҳавоабри ва пнда дараҷа гарм хоҳад буд дар москав пойтахти русия обу ҳавошиносон ҳавои борониро пешгӯӣ кардан мервавадки гарми рӯзона то даҳ дараҷа бирасад дар душанбе имрӯз офтобӣ мешавад гарми рӯзона то сч дараҷаро ташкил хоҳад дод ҷасади нозимшо худойдодов ронандаи пашшсолаи тоҷикро ки дар шӯрои душанбе хоруғ ба дарёи панҷ сарозир шуда буд аз қаламрави афғонистон ва аз як минтақаи зериназорати толибон ёфтанд садамаи мошини борбари нави чакман шаби н сентябри имсол дар ҳудуди деҳаи зиғар яхчисори дарвози вилояти мухтори бадахшони кӯҳӣ рух дод нафардувумро ки дар ин садама ба дарё афтодааст ҳанӯз наёфтанд мухбиршо худойдодов писари нозимшо худойдодов ба радии озодӣ гуфт ҷасади падарашро баъд аз шаш рӯзи ҳодиса дар ҳудуди ноҳияи дарқади вилояти тахори афғонистон пайдо карданд худойдодов гуфт афғонҳо ҷасади падарашро баъд аз ду рӯзи гуфтугӯ бо мақомоти тоҷик ба онҳо супурданд вале ӯ ҳозир нашуд ҷузъиёти гуфтугӯро ошкор кунад ноҳияи дарқади афғонистон дар рӯ барои ноҳияҳои ҳамадонӣ ва фархор вилояи хатлон ҷойгир аст идораи ҳолатҳои фавқулодаи ноҳияи ҳамадонии вилояти хатлон ин хабарро тасдиқ карданд вале ҷараёни чӣ гуна ба даст овардани ҷасадро нагуфтанд масъулони вазорати корҳои дохилии тоҷикистон гуфтанд ки нозимшо худойдодов шаби 9 сентябр аз ӯҳдаи идораи мошинаш набаромада онро ба дарё чапа намудааст дар ин ҳодиса хушбахт бачабекови нуздаҳсола низ ҳалок шудааст ва ҷустуҷӯи ҷасадаш идома дорад нозимшо худойдодов ва хушбахт бачабеков зодагони ноҳияи ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон буда ба қавли наздиконашон ба корхонаи хишти ин ноҳия ангишт бурданд ҳодиса ҳангоми бозгашт рух додааст ҳарчанд мақомот далели чапа шудани мошини худойдодовро аз одаи идораи мошин набаромаданд гуфтанд баъзе аз ронандаҳо душанбе хоруғро вайрон ва душворгузар тасвир карданд ки ба иддаои онҳо эҳтимоли садама ва чаппа шудани мошинҳо зиёд мебошад таҷовуз мекунанд бо хишт мезананд аз обу ғизо маҳрум мекунанд ва ё ҳатто бо дарзмол барои онҳо мезананд намунаҳои аз зӯроварӣ ва ҷабру зулм ба занони тоҷикро дидбони ҳуқуқи башар дар гузориши бузурге овардааст ки рӯзи нуздау сентябр нашр шуд дар гузориши бештар аз сисаҳифагӣ ки хушунат дар ҳар сари қадам унвон дорад муаллифонаш мегӯянд ки зӯроварӣ ба зан дар хонавода мушкили ҷиддӣ боқӣ мемонад вале ҳукумати тоҷикистон барои рафъи он ба қадри кофӣ талошн ндстив свердлов яке аз муаллифони гузориш ки чанд дафъа барои таҳияи он ба тоҷикистон ҳам рафтааст рӯзи нд сентябр ба радии озодӣ гуфт таҳияи гузориш талоше буд барои маълум кардани миқёси воқеии мушкилот дар тоҷикистон баъд аз қабули қонун дар бораи пешгирӣ аз зӯроварӣ дар оила ӯ афзуд дидбони ҳуқуқи башар дар воқеъ эътироф мекунад ки тоҷикистон бо қабули ин қонун дар заминаи мубориза бо хушунат дар хонавода пешрафто кардааст аз ҷумла барномаҳои таълимии зиёде қабул шуданд бо кӯмаки созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла созмони амният ва ҳамкории аврупо марказҳои махсус барои кӯмак ба занон дар манотиқи гуногун аз хоруғ то ба ғарм таъсис доданд ба қавли стив сфирдлов як мушкили дигарон аст ки дар тоҷикистон хушунати хонаводагиро ҳамчун ҷинояти хос ҳисоб намекунанд ва гунаҳгорон барои зарбулат ҳамла ва озори равонӣ ҷазо медиҳанд дар тоҷикистон омори дақиқдарбоаиъи заноне ки аз зӯроварӣ ҷабр мекашанд ва ё кашидан маълум нест вале тайло нишон медиҳанд бадрафторӣ бо зан ва задани ӯ як чизи оддӣ аст вале занон онро таҳаммул мекунанд таҳқиқе ки бо мусоидати кумитаи занони тоҷикистон ва созмонҳои байналмилали се соли пеш анҷом шудааст нишон додааст ки на7аф дарсади мардон ва 7афтдду дарсади занони тоҷик ба ин назаранд ки барои ҳифзи оила занҳо бояд ҳар гуна ҷабр ба ҷонашонро таҳаммул намоянд шаби ҳаждаҳуми сентябр дар як ҳоҷатхонаи истгоҳи қазон муҳоҷири тоҷики аз зарби кор ҷароҳат бардошт ҷабдидаро ба беморхона интиқол доданд ба навиштаи сомонаи московский камсомолиц ҳодиса соати дуси дақиқа ба амал омадааст шаҳрванди сипанҷсолаи тоҷикистон аз пояш захмдор шудааст ҳолати ӯ вазнини миёна арзёбӣ мешавад дар русия ба баъзи ҳисобо беш аз як мллин ва бино ба ҳисобҳои расми ҳудуди нимллин шаҳрванди тоҷикистон кору зиндагӣ мекунанд бисёре аз онҳо муҳоҷирони мавсимӣ ҳастанд асосан дар фасли баҳору тобистон ба русия мераванд ҳар сол то ҳазор тобути муҳоҷирон ба ватан оварда мешаванд сабаби марги онҳо куштор беморӣ ва садамаву тасодуф дар сохтмон гуфта мешавад зимнан иззатамон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар русия ахиран аз тасмимаш дар бораи таъсиси ҳизби сиёсӣ хабар дод ки ҳадафаш бештар кардани ҳузури муҳоҷирон дар ҳаёти сиёсии тоҷикистон мебошад гузориш дар ин бораро метавонед дар озоди видео канали мо дар ютб бинандагони азиз тамошо кунед доналд трамп президенти амрико гуфт ки роберт ой брайнеро ба ҷои ҷон болтон ба вазифаи мушовири амнияти милли кохи сафед таъин кардааст ӯ рӯзи ҳажду сентябр дар твиттер навишт ман бо роберт бисёр ва сахт меҳнат кардам ӯ кори бузургеро ба анҷом мерасонад ой брайн ҳоло намояндаи президент оид ба кори гаравгонҳо дар департаменти давлати амрико мебошад доналд трамп рӯзи даҳ сентябр баъд аз вазифа сабукдӯш кардани болтон як мушовири нави амнияти миллиро ҷустуҷӯ дошт ба гуфтаи трамп ӯ ва болтон дар бисёр масъалаҳо бо таври сахт мухолиф буданд ҷон болтон ки моҳи январи соли 207 ҳамчун мушовири сеюми амнияти миллӣ ба кор сар карда буд гуфт пеш аз он ки президент ӯро аз вазифа барқанор кунад истеъфои худро ба вай пешниҳод кард мушовири амнияти миллӣ ниёзе ба тасдиқи сенати амрико надорад вай дар бораи масъалаҳои мудофиа амният ва дипломатияву дигар масъалаҳо маслиҳат медиҳад ва баландтарин вазифа дар кохи сафед оид ба амнияти милли мебошад дар пайи мулоқот бо валиаҳди арабистони саудӣ муҳаммад бин салмон котиби давлати амрико майк помпео дар шабакаи твиттер аз ҳаққи арабистон барои мудофиа аз худаш ҳимоят кард 1нуда сентябр помпео иброз дошт ки вашингтон ба рафтори таҳдидбори эрон таҳаммул нишон нахоҳад дод чрда сентябр муассисаҳои истихроҷи нафти арабистони саудӣ мавриди ҳамлаи ҳавоӣ қарор гирифтанд ошӯбгарони ҳуси яман ки аз тарафи эрон пуштибонӣ мешавад масъулияти ин ҳамларо бардуш гирифтанд аммо вошингтон ва риёз эронро масъули ҳамла арзёбӣ мекунам арабистони саудӣ рӯзи 8 сентябр пораҳои мушак ва ҳавопаймои бидуни сарнишини амоиш бидуни сарнишинро ба намоиш гузошта таъкид кард ки бидуни шаку шубҳа ҳамла зери сарпарастии эрон будааст теҳрон дастдоштан дар ин ҳамларо рад мекунад президенти қазоқистон қосимҷомарт тоқаев вазири корҳои хориҷӣ ва раиси дастгоҳи президенти ин кишварро иваз кард ҳ сентябр сайти интернетии президент қосимҷомарт тоқаев навишт ки мухтор тлеуберди вазири корҳои хориҷӣ таъин шуд вазири пештараи корҳои хориҷи бейбут отамқулов ба курсии вазири саноат ва инфраструктура нишаст ҳамчунин президент тоқаев қримбек кушербаев аз мақоми раиси дастгоҳи президент барканор шуда ба курси котиби қазоқитонходшатто қайфи 66 сола 2 июн дар паи як интихоботи баҳс барангез ва эътирозҳои мухолифин президенти қазоқистон интихоб шудааст нозирони байналмилалии интихоботи қазоқистон мегӯянд ки дар ин маъракаи сиёсӣ тақаллуб ва хилофкории зиёд ба қайд гирифта шуд хабаргузориҳои русӣя аз боздошти адвокат дагир хасавов иттилоъ доданд ин вакили дифоъ аз ҷумла дар мурофиаҳои додгоҳӣ аз ҳуқуқи хонаводаи ҳувайдо тиллозодаи панҷсола ҳимоят мекард ба навиштаи хабаргузориҳо хасавов бо иттиҳоми эҷоди монея барои адолати додгоҳӣ дар бинои додгоҳи лефортови шаҳри маскав дастгир шудааст боздошти ӯ дар доираи парвандаи собиқ раҳбари ҳукумати доғистон ва муовинаш сурат гирифтааст зимнан дагир хасавов аз ҳуқуқи хонаводаи ҳувайдо тиллозода ба таври ройгон ҳимоят мекард қарор буд мурофиаи навбатӣ дар нисбати гумонбари таҷовуз ва кушдори ҳувайдо имрӯз баргузор шавад вале муҳокима ба дигар рӯз ба таъхир гузошта шуд ин маълумотро абдусалом саидов падари ҳувайдо гуфтааст ҳувайдо моҳи июли соли дуазруҳжд дар шаҳри серпохва кушта шуд дар ин ҳодиса александр сиёмин муттаҳам шуд ки дар ҳамсоягии онҳо зиндагӣ мекард тоҷикфилм ба наворгирии филми ҳунарии бачаи обиро дар шимоли тоҷикистон шурӯъ кардааст гуфта мешавад филмномаро коргардони маъруф ва фақиди тоҷик бахтиёр худои назаров таҳия кардааст ва дар он дар бораи фоҷиаи зистмуҳитӣ барои рӯстои моҳидорон қисса мекунад файзулло файзов коргардони ин филм гуфт ки мавзӯи аслии он ба ҳифзи ба вижа манобеи обӣ бахшида шудааст зеро дар филм аз сарнавишти сокинони рӯстои қисса мешавад ки дар паи хушкидани он аз шуғли худ яъне моҳидори ад гурӯҳи кормандони тоҷикфилм аллакай дар суили обамбори қайруқум даҳо иншооти муваққатӣ барои наворгирии филмро сохтанд ва раванди наворгирии он то ду моҳ идома меёбад файзулло файзов афзуд барои бандубасти ин филм мутахассисон аз қирғизистон даъват шуданд ва барои иҷрои нақшо ҳунармандон аз ӯзбекистон ҷалб мешаванд ва як хабари варзишӣ низ дорем дастаи мунтахаби наврасони зери шдсолаи футболи тоҷикистон дар бозии дувумаш дар марҳилаи интихобии қаҳрамони осиё дб0 мунтахаби наврасони кувайтро бо ҳисоби бузурги нӯ бар сифр шикаст дод ин бозии гурӯҳи аш чоршанбе ҳжд сентябр дар шаҳри зарқаи урдун дар варзишгоҳи байналмилалии шоҳзода муҳаммад доир гардид ёдовар мешавем адастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар нахустин бозиаш дар марҳилаи интихобии қаррамонии осиё 20зб0 дар урдун бар мунтахаби наврасони шри-ланка бо ҳисоби бузурги ҳашт бар сифр пирӯз шуда буд ба ин тартиб баъди натиҷагирии се даври мусобиқот дара гурӯи а дастаҳои мунтахаби наврасони тоҷикистон ва ордон ки шаш имтиёзӣ гирифтанд пешсаф мебошанд мунтахаби наврасони тоҷикистон бо раҳбари сармурабби аҳлиддин турдив бозии сеумашро дар марҳилаи интихобии қаҳрамони осиё дуҳазорубс дар гурӯҳи а рӯзи ҷумъаи бисту сентябр бо мунтахаби непал баргузор мекунад ва акнун аз қурби расмии хориҷӣ мегӯем асори хориҷӣ ки барои имрӯз аз сӯи бонки милли таъин шудааст дллан сомониву дирам ас вр дсмонв 7т дирам ва 1азор рубли руси баробар аст ба 50 сомониву 30 дирам ва ин чанд хабаре буд ки ман дар ин суб барои шумо гуфтам бинандагони азиз рӯзнав оғоз шудааст ва хабарҳои бештарро дар давоми рӯз барои шумо хоҳем гуфт